салом алейкум бачакои на Opel Zafira 2006 солуш вали нархша мепурсем чандай дарш маҳкамда ҳой дарш маҳкамда короче машин тозаи хушро ягон проблема надора вали машинаи даҷа меёрам мемонад машина ягон проблема надора вали нархша мепурсем нархи ҳами чанд сумай ва шумо да гап мезанем нархша я дар видео менависам нархи ҳами машина чанд сумаш мега машин тозаи хушро ягон ҷо занг хурдагӣ масалан безеби ҷо надора машин тенҷо хушрое вале бо мепурсем шанашоди машин ки ягон проблема дора ягон чӣ дора машин тенҷо хушрое 2006 сол шай янча чӣ тавр дидесем бо дика намуди машина ҳастан хай ба ёш тоҷикистон да кор намем барои ин машина харидорош неста юқа да тоҷикистон янча бисёре баъд машинои мини хай мекунад das Hyundai i30. Hyundai i30 ja? i30. Hyundai i300 C нархша соли 2010 нархш wie viel kostet? Wie viel? 4.850. 4850 мега машина машин тенҷи хушро ягон проблема надора 1,4 Liter Motor. 1,4 1,4 моторш ки барои тоҷикистон ҳам тенҷаи машин нархи охиронша напурсидагем шояд ягон нархи бо дига кина арзонтар хай бинем бачако Hyundai мотор 1,4 соли 2010 моделш i30 и Opel Zafira 2006 6 мега ба фикрам 6000 евро қимати бадай барои тоҷикистона барои машин нава ягон проблема надора ира дамиҷа ҳай карда мешава и машин страховкаи нав дора хай бо насиб кардаги боша бо дига машинаша видео мекунем ба мепартем шумода бародаро чӣ таври дидесен ами хеле баъзе ҳаст ҷое ки масалан машинае ки использованӣ ҳастанд бо ҳамёрам ду намуд ҷо доранд як ҷош мешавад ки машина камтар арзон мегирӣ як ҷои дигаш мешавад ки машина қимат масалан беҳтарин мешавад ки дар ами хеле ҷоҳошон ами масалан ами автомобил кардагӣ бояд ҳамҷо экспорт нависагӣ агар экспорт нависагӣ боша шумо да хубтаре ки машиное ки барои дига давлатҳо равон мекунанд хеле ҳамҷа як ҷош фақат ҳуй буд якта ду машина сёнка кардем якта Hyundai Honda меган дар тоҷикистон чӣ хелиш меган яктаи дига Opel Zafira буд сёнкаш кардем ва дига машинаш ҳамаш қимат ва дига машинош буданд ки барои тоҷикистон намештанд машинаи майда буданд баъд як чизига гуфтанем ки инами хеле ҷо меоем барои экспорт масалан мегем машин барои экспорт дорем дошта бошанд машинаи арзонан ва ё яке машинае ки масалан 100% ҳама ҷошон машинаи тенҷ бошанд ёро ба дамҷа страховка мекунанд ба дамҷа ҳай мекунанд проблема нест страховка кардани
мошине ки тенҷ боша. Дар Германия масалан чӣ хеле мошина страховка мекунанд. Мошине ки тормозош масалан мотор, патор ҳама тенҷ кор кунад. Уже ва ёда осонтар ки ҳамиҷа фурӯшанд ҳамон мошина. ҳамиҷа шаҳри Эссен иҷа як коншай бо дигар видеое мекардем, ай дигар ҷо видео мекардем. Ва иҷа ҳозира и тарафш омадем, и камтар ай мо дуртаракай. Баъд гуфтем хайс биёем ягон мошин меёвем ҳалол ки иҷа ҳама мошино ягон мошин барои экспорт надоштанд инҷа. Инам хеле бачаҳко. Видео да лайк монен, дигародам равон кунем, масалан ҳамин канал то чанд қе канал тенҷ шава бо мамқа ҳаракат мекунем. Наҷара бо барои запчаст мекунем, наҷара вали маҳкама ирӯзаш. имрӯз шанбе буд, имрӯз каротки денай, рӯзи кӯтоҳ, бисёр ҷош маҳкамай. имрӯз успед накардем, барое ки як видео кардем мошин бозори ҳамин шаҳри Эссена. якчанд видео, якчанд мошинҳоро пурсидем, сёнка кардем. вале насиб кардагӣ боша рӯзои ҳафтаи дигар бо рӯзи шанбе мерем ҳамун мошинбозора, масалан видео кардагем мошинҳоро баъзеҳоша нархоша пурсидагӣ нестем. нархҳои ваёра мепурсем, бо агар ягон кас нависта ки масалан ҳамин мошин нархша напурсидӣ, бо любой хел мошин боша, мо мерем нархҳои ҳамун мошинҳоро мепурсем, шумо да гап мезанем, видеоро тамошо кунен, лайк монен. баъд кадом мошине ки ҳамун масалан мошинбозори Эссена сёнка кардагием, ҳамун мошина кадомаш маъқул боша нависен, мо сёнка мекунем, бо як бори дигар нархоша мепурсем. хайр боқӣ дар амони худо бошен. агар ягон камбудӣ боша бахшиш бачаҳко, дар амони худо.